23 сентябр, рӯзи душанбе, ина ноҳияи Ҷайхун дар банк пул неста. Як соат шид, паспорторо додагим, соати 8:10 буд, ина соати 9:05 шидеста, 55 минут пул нест. Ина дуруна ҳозир съёмка менем, марҳамат, тамошо кунед.